Салом алейкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо паплино, яъне ки чӣ мегӯянд, атлас нусхаҳои платиҳои атлас нусха намоиш метиҳем. Ё нижи каленанд, брукшкатияй. Марҳамат бинед, аи тарафшам мегирем. Нархи ё 150 сомона. Паплини тозаи якумсор қад кардагианд. Пешошона набинед чӣ хеланд. Тугма доранд. Уй мешавад тугма чо барои вебшай? Уй мешавад, значит барои шумо сета расидка дорем? Сета расидка пака ҳастай. Инаёшам ҳастай, ё ҳам двойка ҳан. Нарх ё 140 сомон. 140 сомон. Аҷоиботи барои хонапӯшӣ, аҷоиботи материалаш доинги мулоимак якумсор. Ишам ҳама хел. Я чавоз ма уй кунем ҳуй шава агар барои ина ҳуй мешидааст барои занакое ки мисол кӯдак доранд, барои кӯдакдоро аҷоибот фасони зур спец кардагианд. Ина паплинои доинги гулмайда духтагӣ тайёр, ҳамагӣ 140 сомон. Қимат нест, метавонед ки дар WhatsApp бинависед. Расветкаш бисёрай, ҳам ина атлас нусха, ҳам иё ҳастай, ҳам иё ҳастай. Ина марҳамат, ҳамаи чизош ҳастай барое ки шумо заказ кардем. Иш полни ҳамаямо киртав брука 150 сум киртав брук дорош, аё 140 сум. Материали доин қайд кардагия. Ина хеле духтаронаам ҳастай, духтаронаам ҳастай ки пеш маҳкамай, бо ҳастай ки иҷада барои одамое ки кӯдаки майда доранд, на тугмадор пешон как замокан аҷоибот. Айҷа ҳастанд тигриёш, тигриёшам ҳастанд, тигриёшам двойкаан, а иам двойка, нархшон 150 сомон. Метавонед ки омада харидорӣ кунед. Касе ки омада наметавонад, метавонад ки дар ҳамин ватсапҳо занг бизанад. Боқӣ сарбаланд обрӯ дошен. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.